Toyota Corolla солаш 2007. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин. Мотораш 1.6 буда. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дарош отпечатки. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, ман инҷа CD плеер дорад, мультирол, бортош компютер, климат контрол. Ин ҳолати салони мошин. Хеле ки дида истоде. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1.6, сӯзишвори бензин, расходаш 8 литр ва 100 километр мегардад. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 87 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 738 28 28. Toyota Camry солаш 2010, американка. Корейка, а? Европа буда? Корея, Корея. Корея. Ман ин намуди берунаи мошин. Чӣ хеле ки дида истодед? Ман ин намуд аз қафои мошин. Ёдовар мешавем, растамошка шудагиш ба дуруст шудагӣ. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, монитор дорад, климат контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона. Мошин 4 пеш омадагӣ, фақат полировка шудагӣ. 4 пеш омадагӣ мошин, фақат сиденьош лифт. 4 баллон нав. 4 баллонош нав. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дида истодед? Мотор 2.5, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар ко? 9.10. Расходаш 9.10 литр ва 100 мегардад. Бо трассаи зиёдтар, камтар мехӯрад бо. Мошин фақат мойка полировка шудагӣ, тамом. Мошин фақат мойка полировка, баъди вагон ҳамин чиз шудагӣ тамом. Рӯзи ҷумъа растамошка шудагӣ. Рӯзи ҷумъа растамошка шудагӣ буда. Нархи мошин 147 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 779 15 55. Honda CR-V солаш 2008. Мошин вагон мебошад, европейка. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед? Ман ин ҳолати баллонаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, ва инҷа CD плеер дорад, бортош компютер, мультирол, сиденьои пеш хеле кожаный мебошад, ҳама обогрев. Сиденьош лифт бо мана. Лифт, сиденьо лифт. Ман ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Салони қафошам кожа, кожаный сиёҳ. Инҷа мана минибар. Боз люкам дорад. Пробегаш 95 000 километр. Мотор 2.4, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар? Гаштагӣ не? Ҳа, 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 расходаш маълум не, мошин вагон не. Нархи мошин 120 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 723 51 54. Ласетти солаш 2009. Мошин вагон мебошад. Ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ин ҳолати балон, мана. Ин намуд аз кафои мошин. Багажаш ҳозир нишон медиҳем. Ин ҳолати багажош. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электро, яъне оина 4 регулировка мешавад. Коробкаш автомат, борташ компютер, CD плеер дорад, климат-контрол, мультирол. Пробегиша хеле ҳозир мефаҳмем. 132 000 километр пробег. Дӯстони азиз, мани ҳолати салони мошин, сиденьяш кожини мебошад. Мани ҳолати салони кафои мошин, дӯстони азиз. Боз мекан дорад. Мотор 1.6 ЭКТ, сӯзишворӣ бензин. Ин ҳолати мотори мошин, мошин вагони, расходаш номаълум. Нархи мошин 68 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 938 00 02. Mercedes-Benz сечка, солаш 96. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед. Ман ин намуд аз кафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Моро пайгирӣ кунед, дастгирӣ кунед. 4 электропакет, коробкаш автомат, маниҷа CD плеер дорад, центр замок, пробегаш 203 000 километр. Мани ҳолати салони мошин, дӯстони азиз. Мани ҳолати салони кафои мошин. Мотор 2, сӯзишворӣ газ, бензин. Газаш евро 4. Расходаш 10 та газ киди 75-80 мегада. Нархи мошин 37 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 729 00 06. Opel Astra G, солаш 2003. Ман ин намуди берунаи мошин ёдовар мешем. Санҷиши техникиш то моҳи марти соли 2021. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 224 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони кафои мошин. Мана. Мотор 1.6, 62 киловатт инжектор. Сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар ако? 120 мегардад. Расходаш 10 та газ киди 120 километр мегардад. Мана ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 48 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 977 73 19.